пойдории сулҳу субот ва истиқлоли комили давлатӣ шароити мусоидро дар пойтахти кишварамон ба миён овард. аз ҷумла чандин инфрасохтори муосири варзишӣ бунёд гардиданд, ки ин раванд ба мизбонии як қатор мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ дар кишвар замина гузошт. боз як рӯйдоди муҳими варзишӣ ба қайд гирифта мешавад. Чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни собиқадорон. Чун мебинед дар фурудгоҳи байналмилалӣ қарор дорем ва андак иштирокчиён тариқи хатсайрҳои гуногун ба Душанбе ташриф меоранд. Я первый раз приехал в ваш город, но на протяжении многих десятилетий меня приглашали сюда, но почему-то как-то не получалось, другие соревнования. Но вот я с удовольствием ехали с аэропорта, смотрел на ваш город и радовался. Действительно, у вас очень красивый город, цветущий. чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни собиқадорон аллакай маротибаи дуюм аст дар Тоҷикистон доир мешавад. бори аввал соли 2004 дар шаҳри Турсунзода ва ин дафъа бо гузораи 20 сол дигарбора ин маъракаи сатҳи олӣ меҳмони кишвари азизи мо гардидааст. хелоам варзишгарои бисёр ҳар давлатҳо омада истоданд, аз давлатҳои Россияу Қазоқистону Ӯзбекистону Қирғизистону, аз Монголияу Чину Фаронсау ва бисёр давлатҳо ҳам аҷоиб дар он аст ки байни калонсолон аст ва ё ҳам бисёрам хосият доранд ки дар ин чемпионати ҷаҳон иштирок кунанд ва мо умедвор ҳастем ки ин чемпионат дар сатҳи олӣ мегузарад. бигӯед ки чӣ аз лиҳози ташкилӣ ва чӣ аз лиҳози баргузорӣ кадом марҳилаҳоро шумо гузарондед ва фарқ барои чӣ ин сол фарқ аз чемпионати ҷаҳоне ки қариб 20 сол пеш буд дар чӣ гуфтан мумкин аст? хеле шумо мебинед Тоҷикистон назар ба 20 сол пеш хеле пешрафтагӣ аст. қадар шаҳрам шаҳри зебо шудагӣ, маҷмӯи варзишӣ дар сатҳи байналмилалӣ дорем. ҳамин варзишгаро эҳсосоти ваеро мебинӣ ки хел шаҳри Душанберо дар ҳасос монягӣ ки Душанбе Тоҷикистон ки давлати обод будааст. барои ҳамин маҷмӯи варзишӣ ки ҳозир мо мусобиқа баргузор кардем, ҳар як тайёр рафта диданд, гуфтанд ки ин сатҳи баланд аст, ин яъне сатҳи байналмилалӣ. барои ҳамин мо ҳам кӯшиш мекунем ки ҳамин мусобиқаи ҷаҳониро дар сатҳи баланд гузаронем ки ҳам аз Тоҷикистон, ҳам аз ҳамватанони мо розӣ бошанд, хурсанд раванд, мусобиқаро ҳам дар сатҳи олӣ мегузаронем. барои ки ҳама намуди чизи лозим ҳаст мо дорем. ба ҳамин хотир мо умедвор ҳастем ки мусобиқае ки ҳозир мегузарад ва ё дар сатҳи олӣ мегузорем ва ҳамаи онҳо ба ватанашон хурсандона бармегарданд. дар ҳамин макон ҳоло комиссияи эътимодӣ давом ёфта истодааст ки марҳилаи вазнсанҷӣ барпо шудааст ва ин аз он далолат медиҳад ки то оғози мусобиқа ҳам вақтҳои ба шумор мондааст ва тамоми ҳайатҳо ин ҷо ҳузур доранд. интизор меравад ки ин мусобиқа чемпионати ҷаҳони самбо миёни собиқадорон
яке аз мусобиқаҳои бонуфузи сол хоҳад буд. Я думаю, что в пределах 150 человек, я думаю, с России будет. Но также из Казахстана, там очень сильно развито. Таджикистан, я думаю, что будет представлен где-то тоже человек 100. Ну, остальные, я знаю, что уже Грузия подъехала, у нас болгары приезжают каждый год. Ну, рассчитываем, что в любом случае стран 15-20 на этих мероприятиях будет, и в пределах 500 человек, участников будет на этих соревнованиях. Это соревнования такие необходимые, которые показывают молодежи, как надо относиться вообще, как надо готовиться и относиться к спорту в частности, ну и к своему здоровью в том числе. Потому ветераны — это святое дело, они все приезжают, кстати, они уже большая семья, и приезжают с семьями многие, там, с детьми, с внуками, с женами. И я скажу, тот ажиотаж, который вокруг соревнований по ветеранам, среди них он намного выше, нежели спортивная самбо. дӯстони азиз, ҳаятҳо ҳамагӣ ҷамъ омаданд инҷо. марҳилаи вазнсанҷӣ дигар ҳолатҳои дигар ҷараён дорад ва дар ҳамин нуқта хостем бо ҳар як якачин албатта ҳамсӯҳбат ҳам бигардем. хуб, канори мо ҳастанд ҳайати Казохистон. Мы, албатта, он ҳамсӯҳбат мешавем. Добро пожаловать в Душанбе. Как вы ощущаете себя? Как настроение ваше? Настроение жақсы. Қазақстаннан келіп тұрмыз осы команда. бисёр шудам ки дар ин чемпионат иштирок мекунам. Як умр ба варзиш шуғл дорам. Шогирдони зиёдеро низ ба камол расонидам. ҳаракат мекунам дар ин мусобиқа муваффақ шавам. Гостиницада адамдары сондай гостоприимный екен. Өлчөйүктеп мында бәріміз жиналып келдік. хурсандиовар аст ки дар ин сину сол дар чемпионати ҷаҳон ҳунарнамоӣ мекунам. кӯшиш мекунам ки барои насли ҷавон намуна бошам. Бәрі жақсы, қарнымыз тоқ, қайғымыз жоқ. Жақсы бәрі. Ассалому алейкум. ман имрӯз ҳамроҳи ҳамватанонам ба Тоҷикистон барои иштирок дар қаҳрамонии ҷаҳон омадаам. иштироки мо собиқадорон барои ҷавонон дарси ибрат аст. ҳаракат мекунем ки бо баромадамон ба насли нав ангеза бидиҳем. Бізде мысалы қазір данный момент баргузории қаҳрамонии ҷаҳон миёни устодону собиқадорон иқдоми шоистае мебошад ки барои насли нав намунаи ибрат аст. илова бар ин, баргузории чунин сабқатҳо табодули таҷриба ва таҳкими дӯстӣ миёни мураббиён ва собиқадорони соҳаро ба миён меорад. Подготовка протекла отлично, с килограми свалени, чувствую се добре, няма травми и очаква да завоюва златоя медал. Я участвал в майстър на световни първенства, завоюва бронз медал, сребърен медал и сега очаква златния медал по само за категория 71 кг. Нихо, 我是中国самбо选手的教练。 ҳоло аҳволи хеле хуб дорем. Тоҷикистон бароям писанд аст. мехоҳам аз ин ҷо бо сари баланд ба ватан баргардам. 所有国家的运动员拿好成绩，祝贺我拿冠军。 Tojikistonda keldik, juda kutib oldi, yaxshi. бо ҳамроҳи дастаи бисёрнафара ба Тоҷикистон омадем. ман дар мусобиқаи мазкур мин ҳайси довар баромад мекунам. кӯшиш мекунем ки одилона ҳакамӣ намоем. ташкил ва баргузории ин чемпионат бароям хуш омад. ба мардуми тоҷик барои меҳмоннавозӣ изҳори сипос менамоям. Chiroyli, hammasini kutib oldi. Tojikistonda rahmat. Здравствуйте, таджикистане. Я приехал из Монголии. 10 человек спортсмен наших. Первый раз приехал в Таджикистане, в Душанбе. Очень нравится.
Природа очень красивая. Мгм. Извините, по-русски плохо говорю. Я приехал в качестве участника. Будем завтра бороться. Ну, будем пытаться попасть в финал и выиграть. Чисто особой подготовки вот по самбо у меня не было. У меня подготовка — это вольная греко-римская борьба. Это вот два моих основных направления, на которых я на чемпионате мира участвую, на чемпионатах России. Вот. А по самбо, ну, в этом году выиграл чемпионат России и решил попробовать. По самбо. Эдуард Асланян, судья международной категории из Армении. Стаж судейства очень много, лет 35. Сейчас мы здесь собрались ветеранами судейские коллеги и все мои товарищи. Каждый год мы собираемся участвовать и судить мастеров мировое соревнование. В этом году я уже второй раз в Душанбе, первый раз месяца 2 назад был первый чемпионат мира по Гуштингири, который прошло великолепно, я сказал, очень интересно, красиво. И много-много участников были зрители. Мне это очень понравилось. Думаю, вот эти соревнования тоже пройдут интересно, и потому что здесь тоже собрались много народов, мастера разных возрастных групп, старые самбисты, тоже знаменитости очень много. Думаю, что все будет интересно и хорошо. маҳз ин қишри варзиш яъне устодон ва собиқадорон мактаби бузургро ба миён овардаанд ва ин мактаб чеҳраҳои асилро ба воя мерасонад. иштироки беш аз 100 нафар пирони ҳунар дар ин чемпионат ба насли ҷавон эҳсоси махсус ва ангеза мебахшад. дар пойтахти ҷумҳурии азизамон чемпионати ҷаҳон байни устодон ва собиқадорони гӯштини самбо баргузор мешавад. ман дар тӯли 3 рӯз ман аз тамоми гӯшаву канорҳои давлатҳои дуру наздик дар ин ҷо ташриф фармуда истодаанд. мана баъзе дастаҳо боз пага меянд, чунки инҷа ҳам синни сол аст, ҳам вазн қатӣ, яъне дар 6 синну сол баъд амихел 7 вазн қатӣ гӯшти мегиранд, ҳар кас дар синни солу дар вазни худаш. мусобиқа аз соли 90 баргузор мегардад. чемпионат ҷаҳон ҳам дар ҳиссаи самбо, ҳам дар тамоми бисёри намудҳои варзиш ин ҳаст, барое ки варзишгарони кӯҳансол варзиша напартоянд, мана ба умеди ҳамин тамрин кунанд. ба ҳамин хотир мо ба синни сол нигоҳ накарда, ман чанд дафъа ҳамин мусобиқаҳоро буридам, 4 дафъа, 2 дафъа сазовори ҷои дуюм. имсол манам агар чанде синни соли мо ҳам аз 70 боло бошад ки манам мухлисон ҳамин таклиф карда истоданд ки устод я баромад кунед, хаяку насибу қисмат бибинем ки пага хозмои мо сар мешавад дар вазни 88 кило, бинем чи дар тақдири насиб аст. хай ин ҳамаш аз тамрину аз қуввату қобилият, чунки давраи ҷавонӣ мо гузашт, ҳозир мо 71 дар ин синни сол хай мебинем ки агар хуб баромад кунем мухлисон хурсанд мешаванд, валекин агар ки дар тақдир чизе бошад хай як кӯшиш мекунем. раҳмат ба шахсоне ки моро тамошо менанд, ба лишкӣ менанд, раҳмат ба ҳукумат сети ки моро ба ҳамин ҷо оварданд, дастгирӣ мекунанду леки ман дар як кор хафаам ки вазни ман 62 килову ба 65 солҳо мегирам, ҳамида камтар қиинтар аст ба мо, леки ҳаракат менем ки парчами тоҷикистон баланд бардорем. лишне агар одамое ки омадагӣ воомаданд тоҷикистон мебинанд, маърифӣ мекунанд ки дар тамоми ҷаҳон 60-80 сола гӯштин мегирад, ҳама ино ба варзиш машғуланд, леки мо ҳаракат менем ки парчами тоҷикистон баланд бардорем. дар ҳамин синни соли 84 сола бо омада шогирдои тайёр кардем, шогирдои мо ин аст Обидов, ҳамин дигаро ки
در بری ما با شاگیر برآورد خواجه‌زاده بهروز این همی را که بعد 40 سال بود بعد صمیمی رحیم و همه چمپیون شاگیرمو با شاگیر برآورد ما تا حاضر 100,000 با شکرانه پروردگار مای تنجی داد ما برمد 84 سالگی برآمد کنیم پرچم تاجیکستان برداریم برای ننگ ناموس که ما هم خیلی برآمد که دیگران از ما عبرت بگیرن شاگردان ما از روزی که ما خاطررسان میکردن از روز 4 ماه شد از همین 4 ماه ما فقط آدم مسافر کوشش کردیم دویدیم پریدیم تیاری دیدیم اومدیم روی ترازو دا برمد ترازو 200 گرم همون نورمال با کم برآمدم باید تمام نسل نورسی ما یک درس عبرت یک درس مردانگی که باید حس کنه که این مرده که 84 ساله از اون جمله اینا حسن مولان که استاد ما هست در سن 84 سالگیش اومده در همینجا قوزمویی که این برای چی نیست این برای که تا امروز همون شخص در همون محله خودش در ناحیه خودش بر تعلیم تربیت ورزش جوانو سر کار داره این روز با اومده برآمد میکنه که همین جوانای ما عبرت بگیرن که مثال ما برای وطن برای ملت برای پرچم چخیل مثال مسافرای ما در همین سال رفته مثال قوازمویی که ایستن در بالای گلیم مردانگی البته مردانگی و مردی و وطنداری و یعنی که ملت بعد از دوستی و چکردن اهمیت سر میشه اهمیت کلان سالا برای ما البته این با یک درس برای ما خودمون با شاگردامون بود در دهها میخیل من باوری دارم که در این مسابقه البته بهترینان کسانی که مهنت کردن زحمت کردن سزاوار جای اول میشن البته دو هستیم که همین مسافران و استادای ما در اینجا باز یک بار دیگه پرچم ما رو بلند بردارن نام ملت ما رو در جهان باز دیگر معرفی کنن аз суҳбату мулоҳизаҳои иштирокчиён ки аз кишварҳои мухталиф ба душанбе шаҳр омаданд хулоса кардан имкон дорад ки ҳар кадоми онҳо бо майлу иштиёқи том мехоҳанд дар ин чемпионати ҷаҳон ҳунарнамоӣ кунанду касбияти баланди худро нишон диҳанд пас интизори нерӯсанҷиҳои дидании собиқадорони самбои ҷаҳон бошед